сол то инҷониб роҳҳои зиёд таъмир шудаву ҳаракати мунтазами ҳама иштирокчиёниро таъмин карда шудааст. ماهان در ناحیه 428 کیلومتر راههای استفاده عموم موجود است. با مبلغگذاری حکومت ولایت راه اساسی دارای اهمیت بین‌المللی حدود جماعتی به نام دادابای خلمتov به مسافه 12 کیلومتر پررا منفرش گردیده با دستگیری اهالی و صاحبکاران و مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه شاهراه چراغان شده ایستاده است. در عموم 300 آهنپایه و 600 روشنی دهنده های دیهاتی موثر وصل کرده می شود. با ابتکار صاحبکار محلی اکمل عثمانov راه محله آبشاران به مسافه 1 کیلومتر منفرش کرده شد. تا 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان 87 انشاءات به نقشه گرفته شده است. حالا 32 انشاءات ساخته به استفاده داده شد. باشندگان جماعت حیدر عثمان نیز در این سمت تشبثکاری‌های عبرتبخش ظاهر نموده تا به امروز بیش از 5 کیلومتر راههای محلی را منفرش نمودند. این تشبث نهایی نبوده تا آخر سال نزدیک 10 کیلومتر دیگر راه منفرش کرده می شود. جماعت از 86 کوچه عبارت است. 75% همین کوچه ها منفرش کرده شده. در اقدام‌های سازنده و بنیادکارانه مردم، تکنیک و اهل مهنت مؤسسه دولتی نگهداری راههای اتومبیلگرد ناحیه سهم بارز دارند. با درخواست اهالی خدمت رسانی رایگان تکنیکی و متخصصان به حکم عنعنه درآمده است. با یک جایگی زواد اسفالتبراری و تجهیزات سنگ‌میده‌کنی 18 عدد تکنیکا به ما دسترس کرده شد. در برابر تعمیر کاپیتالی جاده‌ها، تعمیر جاری و شغل پوشکنی نیز در سطح بلند راه‌اندازی گردیده، سهمگذاری به تجلیل سزاوار جشن بزرگ ملی 30 سالگی استقلالیت دولتی در وجود و روحیه مردم خوب احساس می‌گردد. ҳокимияти судӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон танҳо аз ҷониби судҳо дар симои судяҳо ва машваратчиёни халқӣ ки бо тартиби муқаррар намудаи қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон барои амалӣ намудани адолати судӣ ҷалб шудаанд амалӣ карда мешавад. ягон мақомот ё шахси дигар ҳуқуқи амалӣ намудани адолати судиро надорад. омадааст дар моддаи 2 қонуни конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи судяҳои ҷумҳурии тоҷикистон. судяҳои суди шаҳри ваҳдат бо дарки баланди масъулияти ватандорӣ баҳри ҳифзи арзишҳои миллӣ ва таъмини волояти қонун амал мекунанд. дар давлате ки адолат барқарор аст, пешрафту шукуфоӣ ва зиндагии осоиштаи мардум таъмин аст. суди шаҳри ваҳдат чун солҳои қаблӣ давоми 6 моҳи соли 2019 фаъолияти хешро дар асоси конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон, қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи судяҳо ва дигар қонунҳои амалкунанда ба роҳ монда барои иҷрои вазифаҳои асосии хеш ба амал баровардани адолати судӣ, саривақт баррасӣ намудани парвандаҳо дар муҳлати муқаррарнамудаи қонун, баровардани санадҳои судии қонунӣ ва асоснок ва таъмини иҷроиши санадҳои судӣ кӯшиши ҳамаҷониба намуд. ба суди шаҳри ваҳдат парвандо ҷам 2854 адад ворид гардааст ки аз ин 126 адад парвандаи ҷиноятӣ, 234 адад парвандаи гражданӣ, 929 адад парвандаи оилавӣ, 735 адад парвандаҳои маъмурӣ ва дигар дархосту ва пешниҳодҳо ворид гарданд. парвандаҳое ки ба суди шаҳри ваҳдат ворид мегардад ба вижа вобаста ба замин ва мулкияти муштараки зан шаҳвар дахл дорад ки судҳои мо ҳангоми баррасии парвандаҳо тибқи талаботи қонун ва тибқи он қонунҳои амалкунанда ба асори саривақт баррасӣ намуда ба тарафҳо санадҳои судии худро пешниҳод менамоянд. дастуру ҳидоятҳои раҳнамудсози роҳбарияти олии мамлакат сармашқи фаъолияти судяҳои суди шаҳри ваҳдат қарор дорад. барои баррасии арзу шикоятҳои мардум ҳафтаи 2 маротиба қабули шаҳрвандон баргузор мегардад ки сокинон аз ин имконият истифода мебаранд. давоми нимсолаи аввали соли ҷорӣ ба бинои суди шаҳр парвандаҳои гуногун аз қабили парвандаҳои ҷиноятӣ, гражданӣ, оилавӣ ва маъмурӣ ворид гардиданд ки қисми бештари онҳо баррасӣ шуданд. роҳбарияти ин мақоми судӣ қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзандро ки 2 августи соли 2011 қабул гардидааст муҳиму саривақтӣ меҳисобанд. ҳадафи асосии қабули қонуни мазкур ин тарбияи дурусти фарзанд аз ҷониби падару модар, масъулияти қонунӣ доштан вобаста ба тарбияи фарзанд
бихеш буда. ҳар як падару модар масъулият пайдо намуданд ки фарзанди худро дар рӯҳияи ватандӯстиву худшиносӣ тарбият намоянд. ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд, манфиатҳои давлат, ташкилоту муассисаҳо, қонунияту адолатро ки Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар санадҳои меъёрии ҳуқуқии Ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин санадҳои ҳуқуқии байналмилалии эътирофнамудаи Тоҷикистон эълон намуданд, аз тарафи суди шаҳри Ваҳдат ҳифз мешаванд. ҳукумати мамлакат баҳри рушди тамоми соҳаҳо ва инфраструктури онҳо ва баландбардоштани сатҳи зиндагии шаҳрвандон ҳамасола маблағҳои муайян равона менамояд ва дар самти харҷи дурусти онҳо ниҳодҳои назоратӣ аз ҷумла палатаи ҳисоби Ҷумҳурии Тоҷикистон муваззаф гардидааст. Давоми 6 моҳи соли равон аз ҷониби масъулини ниҳоди болозикр дар 10 шаҳру навоҳии мамлакат санҷишҳои аудиторӣ гузаронида шуда, зарарҳои молиявӣ ошкор гардидааст, ки марзи 10 миллион сомониро убур намудааст. палатаи ҳисоби Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати таъмини назорат оид ба истифодаи самаранок ва мақсадноки маблағҳои буҷетӣ, санҷиши маҷмӯи ташаккул ва иҷрои буҷетҳои маҳаллӣ дар ноҳияҳои Девашчич ва шаҳри Исфараи вилояти Суғд, ноҳияҳои Муъминобод, Фархор, Ҷайҳун ва Данғараи вилояти Хатлон, буҷети вилояти Бадахшон ва ноҳияи Синои шаҳри Душанберо ба анҷом расонида, дар раванди он 275 ташкилоту муассисаҳои буҷетӣ мавриди санҷиши аудиторӣ қарор дода шуда, дар натиҷа аз ҷониби масъулини ин ниҳод ба маблағи наздики 14 миллион сомонӣ зарари молиявӣ муайян гардидааст. дар 10 шаҳри ноҳия дар 275 ташкилоту муассисаҳои буҷетӣ мавриди санҷиш қарор гирифта, дар натиҷа ба маблағи умумӣ 13 миллион 116 ҳазор сомонӣ зарари молиявӣ ошкор гардид, ки аз ин дар рафти санҷишҳо 13 миллион 583 ҳазор ё ин ки 98% ба буҷетҳои маҳаллӣ ва буҷети ҷумҳуриявӣ барқарор гардид. аз зарари молиявӣ ошкор гардида маблағи камҳисоб гардида ва рӯйпӯшнамудаи андозҳо наздики 7 миллион сомонӣ, изофанависӣ дар корҳои таъмиру сохтмонӣ қариб 4 миллион сомонӣ, камомад ва тасарруфи воситаҳои пулию молӣ 140 ҳазор сомонӣ, зарар аз фурӯш ва иҷрои амволи давлатӣ 134 ҳазор сомониро ташкил додааст. бино ба иттилои масъулин дар рафти санҷишҳои аудиторӣ зарари молиявӣ ошкор гардида ва маблағи наздики 14 миллион сомонӣ барқарор карда шудааст. масъулини вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо мутасаддиёни муассисаҳои зертобаи вазорат ҷиҳати таъмини шароити хуби донишандӯзӣ дар ҳама боргоҳҳои илм пайваста чораандешӣ менамоянд. раванди корҳои таъмиру навсозӣ дар муассисаҳои таълимӣ шаҳри Турсунзода бозгӯ аз ин гуфтаҳост, ки дар ин самт волидон низ ҳиссагузорӣ менамоянд. дар муассисаҳои таълимии шаҳри Турсунзода корҳои таъмиру тармим имсол бо дастгирии Ассотсиатсияи падару модарон анҷом дода мешавад. аксарияти таълимгоҳҳо аллакай ба пуррагӣ таъмир ва рангубор шуданд. хусусан дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 2, 96, 98 ва таълимгоҳи рақами 86 корҳои таъмиру ободонӣ бо маром идома дошта, айни ҳол устоҳои маҳаллӣ ба кор ҷалб карда шуданд. бо мақсади дар синфхонаҳои тозаву барҳаво ҷалб кардани хонандагон дар соли хониши нав дар як қатор муассисаҳои таълимӣ миззи курсиҳои нав низ ворид гардида, ҳамчунин дигар таҷҳизотҳои таълимӣ харидорӣ шудааст. 60 адад миззи курсии нав ворид карда шуд ба муассиса. инчунин дарҳои муассиса солҳои хело пеш сохта шуданд, ки ба талаботи имрӯза ҷавобгӯ нестанд. аллакай 7 дар иваз карда шуд. кӯшиш карда истодаем ки ба рӯзҳои наздик ҳамин таъмирро ба анҷом расонем ва ҳаракат мекунем ки хонандагонро дар рӯзи 1 сентябр дар рӯзи дониш ба синфхонаҳои тозаву барҳаво истиқбол гирем. дар ҳоли ҳозир дар 120 муассисаҳои таълимии шаҳри Турсунзода баҳри беҳтар сохтани сатҳу сифати таҳсил дар соли хониши нав тадбирҳои судманд андешта шуда, дар фурсати муайяншуда корҳои таъмиру барқарорсозӣ ба анҷом расонида мешавад. дар қатори дигар самтҳои афзалиятнок миёни Тоҷикистону Россия ҳамкориҳои муфид дар соҳаи илму маориф низ тақвият дода мешавад. дар заминаи чунин ҳамкориҳо ва ташкили барномаҳои давлатӣ имрӯз ҷавонони зиёде аз Тоҷикистон дар бузургтарин донишгоҳҳои олии Федератсияи Россия таҳсили илм кардаву бо бардошти илмҳои замони муосир дар ташаккули муҳимтарин соҳаҳои давлатдорӣ ҳиссагузорӣ менамоянд. идомаи мавзӯъ дар таҳияи хабарнигорони мо аз маросими дипломсупорӣ ба як гурӯҳ хатмкунандагони академияи кишоварзии примория. این
кафкубиҳо ба хотири онҳоест ки имсол академияи кишоварзии приморияи федератсияи россияро хатм намуданд. худи ректори ин академия бошад ба тоҷикистон бо мақсади супоридани диплом ба донишҷӯёни тоҷике аз ҷониби муассисаи давлатӣ маркази барномаҳои байналмилалӣ вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон ба академияи мазкур фиристонида шуда буданд ва ҳоло ҳамчун хатмкунандагони соли таҳсили 2019 бо ихтисосҳои кишоварз, муҳандиси кишоварзӣ, мутахассиси ташхиси савратҳои табиӣ ва обёрӣ ва ғайраҳо маҳсуб меёбанд омода аст. ҳангоми дипломсупорӣ ректори академияи кишоварзӣ аз хониши хуб ва аълои донишҷӯёни тоҷик васф намуда иброз доштанд ки ин ҷавонон барои боз ҳам рушди соҳаи кишоварзии тоҷикистон хидмат намуда таҷрибаи омӯхтаи худро дар амал татбиқ менамоянд. гуфта шуд ки нахустин донишҷӯён аз тоҷикистон ба муассисаи онҳо соли 2013 барои таҳсил раҳсипор гардиданд. айни ҳол дар академия наздики 100 донишҷӯи тоҷик бо ихтисосҳои муҳандиси кишоварзӣ, бойтор, зоотехник, мутахассиси ташхиси сарватҳои табиӣ ва обёрӣ, технолог оид ба истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ, агрохимик ва дигар тахассусҳои марбут ба соҳаи кишоварзӣ таҳсил мекунанд. роҳбари ин муассисаи олии федератсияи россия ба ҳозирин дар бораи рафти таҳсили хатмкунандагони мазкур маълумот дод. иброз намуд ки донишҷӯёни бахши буҷавӣ бо хобгоҳ стипендияи бо арзиш таъмин гардида курсҳои забони русӣ, физика ва математикаро дар муассисаи онҳо ба таври ройгон меомӯзанд. дар фарҷом ба волидони хатмкунандагони сипосномаҳо тақдим гардида роҳбарияти академияи кишоварзии примория барои ҳамкориҳои минбаъда низ омода будани академияро изҳор намуд. масъулини шуъбаи гигиенаи хӯрокаи маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологӣ дар шаҳри хуҷанд давоми 6 моҳи соли ҷорӣ як қатор номгӯи маҳсулоти пасифат ва ба саломатии инсон хатарафзорро аз фурӯш боздошта несту нобуд карданд. санҷиши мутасаддиён ин навбат дар самти истеҳсол ва фурӯши обҳои ташнашикам буд ки ба ошкори камбудиҳои зиёд боис гардид. гармои рӯзҳои охир талаботи аҳолиро ба обҳои ташнагишикан афзун намудааст. бо истифода аз фурсат соҳибкорони корчалон ба бозори истеъмолӣ ҳар гуна нӯшубаҳои арзону пастифатро низ ба фурӯш мебароранд ки ба талаботҳои санитариву эпидемиологӣ ҷавобгӯ нест. чунин ҳолатҳоро мо дар назди бозори марказии панҷшанбе хиёбони камоли хуҷандӣ дучор омадем. вазъи истеҳсоли нӯшубаҳо дар коргоҳҳои хурди шаҳри хуҷанд боз ҳам ташвишовартар аст. кормандони гигиенаи хӯрокаи маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологии шаҳри хуҷанд баҳри пешгирии бемориҳои сироятиву касбӣ ва заҳролудшавии аҳолӣ аз 1247 иншоотҳои зери назоратӣ 324 таашро бо муоинаҳои санитарӣ фаро гирифтанд. дар натиҷа нисбати 544 нафар протоколҳои ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ тартиб дода аз онҳо ба маблағи беш аз 65 000 сомонии ҷарима ба фоидаи буҷа ситонида шудааст. инчунин 19 адад қарорҳо оиди боздошти фаъолияти иншоотҳо, манъи фаъолият ва маҳви маҳсулоти шубҳаноки пасифат бароварда шудааст. дар самти назорати сифати оби нӯшокӣ ва маҳсулоти хӯрокворӣ аз оғози сол то ин дам аз иншоотҳои обтаъминкунӣ 204 намунаҳо, аз муассисаҳои хӯроки умум, савдо ва саноати хӯрокворӣ 371 намунаҳо барои ташхис гирифта шуда аз ташхиси бактериологӣ ва кимиёвӣ гузаронида шуд. шӯъбаи ташхисгоҳи бактериологӣ бо кӯмаки мақомоти иҷрои ҳокимияти давлати шаҳри хуҷанд ба маблағи 270 000 сомонӣ аз таъмири асосӣ бароварда мешавад. давоми 6 моҳи соли равон нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта ҳодисаҳои ба бемориҳои сирояткунандаи ҷудогона гирифтор шудани аҳолӣ дар шаҳри хуҷанд 165 ҳодиса таъм шудааст. умидҷон карими равшани мирзоёр, ҷаҳоннамо аз вилояти Суғд. бинандаҳои азиз, чунин буданд гузоришҳои омода намудаи ҳамкоронамон барои ин соат. то нашрҳои минбаъда саломат бошед. با توجه صاحبکاران و خواهشمندان ماموریت مرکز سودای پنجشیر با خاطر تهیه جایهای نوی کاری برای صاحبکاران شرایط ارزنده فعالیت سودا و خدمت رسانی ها را فراهم نموده است. اکنون هر نفر می تواند از این امکانیت که اجاره پولی هایش بسا ارزان است وسیع استفاده برد. صاحبکاران همزمان می توانند با استفاده بینوهای کشاد و برهوا فروش محصولات ساختمانی را براه مانند. مرکز سودای پنجشیر مکانی شناخته با
фарҳанги баланди савдову хизматрасонӣ. ёдовар мешавем ки ба хотири дастгирии фаъолияти соҳибкорӣ пардохти иҷора арзону муносиб аст. маркази савдои Панҷшер сифат, арзандагӣ ва дастрасии молу хизматрасониҳо барои сокинону меҳмонони шаҳри Душанбе. телефон барои тамос 907 04 22 33. Толлори мебели О1. То, что создано природой, мы собираем до капли. Наши коровы питаются лишь отборным кормом и содержатся в наилучших условиях. Проходят постоянный ветеринарный осмотр. Мы вкладываем в наше молоко всю любовь. Мы бережно перевозим молоко, превращая его в ваши любимые продукты, сохраняя всю пользу природы. Знак фабрики «Щири Саодат» — это знак стопроцентного качества и вкуса. корти милли худро ба алифмоби пайваст куниду 5 сомонӣ тӯҳфа гиред. alifmobi.tj. дигар барои харидани мебел ба хориҷи кишвар рафтан ҳоҷат нест, зеро толори мебели Велтев ҳамаи хоҳишҳои моро ба Душанбе овардааст. дар ин ҷо метавонед мебелҳои брендҳои маъруфи ҷаҳониро аз Туркия дастрас намоед. аз ин толор мебел барои меҳмонхона, хонаи хоб, мебел барои кӯдакон, мизу курсиҳои классикӣ бо ҳама гуна рангу шакл мувофиқро метавонед дарёфт намоед. суроға маҳаллаи Якачинор 148 дар паҳлӯи пули автовокзал. телефон 88 900 70 толори мебели Велтев, интихоби завқи воло. нашриёти адиб ба истиқболи ҷашни 28-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳошияи озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ намоишфурӯши китобро таҳти унвони «Китоб сарчашмаи дониш» ташкил намудааст. шахсони алоҳида ва идораҳое ки бештар аз ҳама китоб харидорӣ мекунанд бо сипосномаҳо, тӯҳфаҳои қиматбаҳо ва мукофотҳои алоҳидаи пулӣ сарфароз хоҳанд шуд. намоишфурӯши китоб ҳар рӯзи шанбе то 7 сентябр дар буғи Устод Рӯдакӣ аз соати 8 то соати 14 бо иштироки адибони шинохта баргузор гардида рӯзи 7 сентябр дар арафаи ҷашни истиқлолияти давлатӣ дар назди ҳайкали Устод Рӯдакӣ ҷамъбаст карда мешавад. китоб беҳтарин раҳнамо ба сӯи асолати миллист. китоб бояд хонд. агар шумо муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ, миёна ва олӣ касбиро хатм карда бошед, агар хоҳиши гирифтани таҳсилоти дуюми касбии тиббиро дошта бошед ва агар дарк карда бошед ки наҷот додани ҳаёт ва ҳифзи саломатии инсон кори арзанда, шарафмандона ва пурифтихор аст, пас ба коллеҷи тиббии ноҳияи Рӯдакӣ биёед. хатмкунандагони мактаби таҳсилоти миёнаи умумӣ метавонанд барои дохил шудан ба коллеҷ ба таври иловагӣ худро то 3 июн ба қайд гиранд. макони ба қайдгирии шаҳри Душанбе, муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 70 ва муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 100. коллеҷ аз рӯи ихтисосҳои зерин мутахассис тайёр менамояд. ба таҳсилоти синфи 11 ва 9, ҳамширагӣ, фарматсевтӣ, дандонсозӣ ва момодоягӣ. шакли таҳсил рӯзона ва шабона. коллеҷ дорои пойгоҳи муосири таълимӣ, таҷрибаомӯзӣ, беморхонаи клиникӣ, дармонгоҳ, маркази саломатӣ, маркази ҷамъоварӣ ва коркарди гиёҳҳои шифобахш, маркази таълимии дандонсозӣ ва ташбеҳкорӣ, маркази омӯзиши забонҳо ва технологияи иттилоотӣ, озмӯишгоҳҳои фаннӣ бо технологияҳои замонавӣ муҷаҳҳаз мебошад. телефон барои тамос 888 0035 888 0035 888 0035 14. Толлори мебели О1. лицей касбии техникии нақлиёти роҳи оҳани шаҳри Душанбе давталабонро барои таҳсили солҳои 2019-2020 аз рӯи ихтисосҳои ҳисобдор, роҳбалади вагони мусофиркаш, навбатчӣ стансияи роҳи оҳан, хазиначӣ, назоратчии таъмири вагонҳо, таъмиргари барқ ва алоқа, ронандаи автомобил, омӯзиши кор бо компютер, ороишгарони кошонаи пост даъват мекунад. хонандагон ҳамчунин дар баробари таҳсил метавонанд аз имкониятҳои баҳрашон фароҳам гардидаи лицей бемамоният истифода намоянд. нишонии мо хиёбони Рӯдакӣ 16. телефон барои тамос 221 71 74 907 80 28 27.
муассисаи давлатии таълимии лисеи касбии хизмат ва туризми шаҳри душанбе қабули довталабонро аз рӯи ихтисосҳои ошпази таомҳои миллию хориҷӣ, ошпаз қаннод, роҳбалад, туроператор, турагент, хазинадор назоратчии тариқи кор бо компютер ва интернет технология эълон менамояд. барои курсҳои кӯтоҳмуддат муҳлати таҳсил 2-3 моҳ, дар заминаи маълумоти умумии миёна 1 сол ва бо гирифтани маълумоти миёна муҳлати таҳсил 2 сол муайян шудааст. лисеи ҳангоми таҳсил эҳтиёҷмандонро бо хобгоҳ таъмин хоҳад кард. қабули ҳуҷҷатҳо то 20 августи соли 2019 идома меёбад. Толори мебели Мадина мудтарин ва ҷаззобтарин коллексияи мебелҳо дар соли 2019-ро ба шумо пешниҳод мекунад. Мадина анвои рангини рахти хоб, мебел барои меҳмонхона, роҳат курсӣ, мебел барои коргоҳ, рахти хоби нарму роҳатзои кӯдакона ва ҳама намуди мебелро аз маъруфтарин брендҳои Туркия, Малайзия, Италия ва Дубай ба дастрасии шумо мегузорад. сифати баланду нархи дастрасро кафолат медиҳем. маҳсулоти мо дар хӯи ҳама гуна завқ ва мутобиқ ба ҳама гуна таъмиру сохт аст. суроғаи мо колхози Россия назди тарабхонаи интизорӣ. Толори мебели Мадина, расидан ба орзуи дерина. ҳанӯз ҳам аз бемории варикоз азият мекашед? Пас фурсати муолиҷа фаро расид. Акнун бидуни сафар ба хориҷи кишвар дар ватани худамон метавонед аз варикоз, бебуриш ва бистаришавӣ тариқи амалиёти лазерӣ шифои комил ёбед. усули амалиёти лазерӣ қулай, бехавф ва осон аст. суроға шаҳри Душанбе, маҳаллаи Зарафшон, дармонгоҳи рақами 14, ҳуҷраи 406. тамос дар шаҳри Душанбе 92 708 95 95, дар шаҳри Хуҷанд 92 870 95. мо аз насли оҳангаронем ва оҳан зеридастони мо мум мегардад. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди оҳангудозии Тоҷикистон барои имрӯзу фардо таъмин аст. маҳсулоти ин коргоҳ сифатан хуб буда бо меъёрҳои ҷаҳонӣ истеҳсол мешавад. истифодаи технологияи навин бодастони моҳири мутахассисони ватаниву хориҷӣ заминаи хуби истеҳсолиро фароҳам месозад. ин коргоҳи бузург қонеъкунандаи талаботи кишвар бо маҳсулоти оҳанин аст. чунин аст муваффақияти корӣ ва самараи истеҳсолии кишвари соҳибистиқлоли Тоҷикистон. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди оҳангудозии Тоҷикистон кафолати оҳанин дар истеҳсолоти ватанӣ. толори мебели Акрам намунаҳои нотакрори мебели истеҳсоли Дубаю, Малайзия, Россия